расман 3 январ дар Париж дар мусобиқаи RSFC 38 паҳлавони тоҷик дорабшо Наблото Бактагон баромада бо рақиби шикастнопазир Магомед Гри Умарҳоҷиев рӯбарӯ мешавад. рақиби ӯ то имрӯз ҳам фирӯзӣ ва ҳеҷ мағлубият надорад ва ин маъно дорад ки дорабшо метавонад аввалин касе шавад ки силсилаи пирӯзиҳои ӯро қатъ намояд. муҳимаш дар он аст ки рақобат барои камарбанди қаҳрамонии RSFC баргузор мешавад. ин як имконияти хеле бузург барои дорабшо аст то номи худро дар саҳнаи Аврупо боз ҳам баландтар кунад. ба дорабшо муваффақиятро таманно мекунем. салому алайкум дӯсторони ММА, ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон мекунем. 22 ноябр дар Қатар дар турнири UFC Fight Night Нурулло Алиев муҳорибаи навбатии худро баргузор мекунад. рақиби ӯ паҳлавони бритониёи Шакуброк аст ки барои аввалин бор ба UFC ворид мешавад. барои Нурулло бошад, ин аллакай рақобати сеюм дар ин лига аст. услуби ҷанги онҳо аслан фарқ мекунад. Нурулло бештар ба усули греплинг ва контрол дар замин такя мекунад. мекӯшад муборизаро ба партер гузаронад ва аз болои ҳариф фишор оварад, ӯро хаста намояд. Шакуброк бошад, бо зарбаҳои дақиқ, суръат ва комбинатсияҳо бартарӣ дорад. ин рақобат барои ҳарду муҳим аст. барои Алиев имконияте аст ки қадами дигаре ба пеш гузошта ба ҷангҳои сатҳи рейтингӣ наздик шавад. барои Рок фурсати беҳтарин то дар дебюташ натиҷаи баланд нишон диҳад. таҳлилгарон Нурулло Алиевро фаворит ҳисоб мекунанд. имконияти ӯ қариб 65%, дар ҳоле ки шонси Рок тақрибан 35% мебошад. бартарияти Нурулло дар он аст ки ӯ бояд рақобатро ба замин кашад ва қувваи ҷисмонии худро истифода барад. мо ҳама якҷоя Нуруллоро дастгирӣ мекунем. дар шабакаҳои иҷтимоӣ як видеои наве паҳн шуд ки дар он қаҳрамони бебохти вазни миёна Хамзат Чимоев дида мешавад. ӯ шахсан шоҳиди он аст ки чӣ тавр рақиби якуми вазни сабук Арман Сарукян ба таври шадид вазни худро барои рақобат мепартояд. Сарукян ҳоло ба мусобиқаи бузурги UFC Fight Night 265 омода мешавад. ин мусобиқа 22 ноябр дар Қатар баргузор мегардад. Сарукян дар рақобати марказӣ бо варзишгари қавӣ Дэн Хукер вомехӯрад. ёдовар мешавем ки ин аввалин баромади Арман пас аз моҳи апрели соли 2024 аст ки ӯ дар UFC 300 бар Чарлз Оливейра бо қарори доварон ғолиб омада буд. ин рақобат барои Сарукян як қадами хеле муҳим ба сӯи муҳорибаи қаҳрамонӣ мебошад. ислом Махачев ва рӯйхати беҳтарин ҷанговарони UFC ки аз вазн вобастагӣ надоранд P4P бозгашт ва ҷои аввалро ишғол кард. ислом Махачев ба ин хабар чунин гуфт: ман каме перфексионистам. дӯст медорам ки ҳама чиз дар ҷои худаш бошад. инчунин Ҳабиб гуфт ки баъзеҳо мехоҳанд ғолиб шаванд, вале баъзеҳо мехоҳанд ҳукмронӣ кунанд. ёдрас мешавем ки ислом Махачев ҳафтаи гузашта Ҷек Дела Мадаленаро мағлуб кард ва камарбанди қаҳрамониро ба даст овард. Представляем к вашему вниманию мужской костюм Тоскана. Костюм выполнен из костюмного трикотажа, который обеспечивает идеальную посадку благодаря эластичности ткани. Накидка имеет карман на рукавах, накладные и боковые карманы. Костюм доступен в 5 размерах от L до 4XL.